илтимос бахшиш мепурсам аввал ай шумо бародарон. ман медонам азоби ғарибира. якта духтар я номер дод, гуфт блогерай занг зан, ёрдам мекуна. занг задам блогерда, беҳад гапҳои безеб гуфт, як мошина мехарам гуфтак, гапҳои ноҷо гуфтак. дар кор нест гуфтак. خدا زنت تو باری همیخه بلوگیره. تو شر نمیداری برای خواهری تاجیک. تو طور جمع کردی بلوگری میکنی، یک مردم که صحبت میکنی برای همین. ای احمق، تو همون یک کدام گدا هستی که همین گدا معتبر شود از خدا بیخبر شود. ای بلوگر، نامی بلوگرای حرام نکن. ما الحمدلله مسلمان هستیم. ما بلوگر گفته خودتون رنگ اروپا و روسیه نگیره. خودتون ما الحمدلله تاجیک هستیم. салом алейкум ба ҳама муҳоҷироне ки дар ғарибанд, ба додарон, бародарон, хоҳарон, апоҳо, ба ҳама муҳоҷирон салом. ма як апаи ғариб дар шаҳри Москва пешаи карантин кор мекардем. баъди карантин бекор, 4 моҳ мешава бекор. 3 моҳа ҷои хобмона пулшона додагӣ нестем. дар як хона 4 нафар зиндагӣ мекунем. ман ҳамиқа хоҳиш дорам, ай бародароне ки касе хайр мекуна, илтимос аввалан бахшиш, ки ман азоби муҳоҷирора медонам. ман ҳам 6 сол шуд муҳоҷирам, азобша медонам. қиин ай ғарибӣ. илтимос мекунам ай бародаро ки манам камакак дастгирӣ кунед. амисуме ҷои хоматиему як мошина харам, иқа материал харам, кирта дузам. бозорда ҳастай одам мега биги будуз, мега биёр мехаре, мега илтимос мекунам ай бародаро. ма дар ҳусейнҷон нависта будам комментарияшда, якта додарҷон занг зад, гуфт ки апаҷон, гуфт биё, гуфт дастгирит кунем, билет гирем та хонара. не гуфтам додарҷон, агар имконият боша, гуфтам 2 моҳи дига кор мекунам, як мошина харам, хай иқа бор гирем, гуфтам материал кирта дузам, гуфтам кор мекунам, гуфтам хай 2 моҳ пас бинем чӣ меша, гуфтам дасти холи бепул хона рафтаам намеша. 2 фарзанд дорам дар Тоҷикистон, ҳамроҳи падару модарам аст. падарам касали қанди дирнакиай, модарам боша давлениай. хотири фарзандои ман, барои фарзандаи ман зиндагӣ кардистиянд. фарзандон майдаанд. илтимос бахшиш мепурсам аввал ай шумо бародарон. ман медонам азоби ғарибира. якта духтар я номер дод, гуфт блогерай занг зан, ёрдам мекуна. занг задам блогерда, беҳад гапҳои безеб гуфт, як мошина мехарам гуфтак, гапҳои ноҷо гуфтак. дар кор нест гуфтам динаят. ман ҳам ай шумо хоҳиш мекунам бародарон, каме боша ба манам кӯмак кунед. ман ҳамин додара ҳусейнҷона гуфтам ки агар одаме боша, гуфтам 2 моҳа мада қарз тия, ма хару мошинама у корма пеш барам гардонда метиям. ки ҳусейнҷон гуфт не апаҷон ҳастай, одамои хайрхоҳ бисёранд, гуфт дастгирӣ мекунанд, гуфт халқи мусулмона тоҷика, гуфтак дар ҳақтон дуо мекунам бародаро. илтимос мекунам ай шумо, агар ягон гапи ноҷо гуфта бошам, илтимос бахшиш, гапи ноҳақ назанед. ман маҷбур шудам додарон. илтимос мекунам ай шумо. бародарони ғариб, ҳаматона Аллоҳ нигаҳбон боша. ҳаматон дар паноҳи худо бошед. 5 вақт намоз мехонам, дар ҳақтон дуо мекунам. худованд нигаҳбонтон боша. парвардигор хайри мекардагитона қабул куна. дар куҷое бошен, худованд ҳаматона нигаҳбон боша. мо ҳамамон ғарибонро худованд ёру мададгор боша. дар паноҳи худо бошед. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. бо шумо ҳастам ҳусейн нуриддинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, хеле ки хоҳараки худмон модари тоҷик, ин модар 40 сола ҳастанд. дӯстони азиз,
фикр накунед ягон духтари ёш ё ягон мошенница. Не, хато мекунед дӯстони азиз. Адреси модар Верхная Поля, Москва, шаҳри Москва, Верхная Поля, дом 48А, наздики бозори Садовод, метрои Любино. дӯстони азиз, касоне ки метавонед рафта модара хабар гиред дар наздик хайри худтон расонед. Ино 4 нафар модару хоҳару зиндагӣ мекунанд. квартирашон 3 моҳа нодода. ҳамин хоҳар бекор ҳастанд, 40 сола ҳастанд. баъди ҳамин карантин бекор мондан. мо дар айни карантин, дар Москва карантин буд, мо бо ҳамин модар ҳамсӯҳбат будем. рости ин модар то ҳамин вақт то як кас аз зур набиёяд ку як кас да муроҷиат намекунад. дӯстони азиз, ҳамин модар аз зур омадагиай бо ина кадом блогера кадом шиносшашон савед дода ин одам блогерда навистиян ё телефон кардаян. баъд блогер намедонам аки номаша намегирем. ман рости номаша чиз накардам ки хайзои банди мумин ҳаром аст. мумкин иншоалло ин навора бинад. ин одам мегӯяд ки хадо дарҷон ҳамин мара мақсад ёрдам кунед, ман мошина гирам. ва ин блогер ин касба талаб мекунад ки асалҷон ман худам блогер мақсад мошината мегирам, биё ту бо ман ҳамхобагӣ кун. худо занад ту бори ҳамихе блогера. ту шар намедорӣ барои хоҳари тоҷик. ту аудитория ҷамъ карди блогерӣ мекунӣ, як мардум кати суҳбат мекунӣ барои ҳамин. ахмақ, ту ҳамо як кадом гадо ҳастӣ ки ҳамин гадо муътабар шавад аз худо бехабар шавад. блогер, номи блогероя ҳаром накун. мо алҳамдулилла мусулмон ҳастем. мо блогер гуфта худтона ранги европаю россия нагиред. худто мо алҳамдулилла тоҷик ҳастем, мусулмон ҳастем. мо бояд дастгири якдигар бошем. каме ҳам бошад барои ҳамватанон саҳми худмона гузорем. барои ободии ҳамватан, барои ободии ватан бояд саҳми худмона гузорем. на ин ки номери хоҳара гирифта асал ман туда мошина худам мегирам, мошини либосдӯзӣ падход кунем. шарм дора ахмақ. аз худо тарс. ин дунё дунёи дурӯза аст. ҳамаи мо дар санҷисоти аллоҳ ҳастем. ҳамватано, бародаро, ин санҷис аст. як кас пулдор мешавад, як кас бепул мешавад. ин ҳамаш санҷис. худованд метавонист ки ҳамаро пулдору қудратманд кунад. баъд чихел санҷишот мекард. худованд як каса зур мекунад, як каса нозур мекунад, як каса камбағал мекунад, як каса бой мекунад, як каса беморӣ метиҳад, як каса ҳар роҳ кати месанҷад. ин санҷишот аст. биёед бародарони азиз, ҳамин хоҳарра проблемашона иншоалло решат кунем. ман боварӣ дорам. мо динам як навор кардем шаҳри Челябинск, бародарои шаҳри Челябинск хоҳарра мобайни 5 минута проблемашона ҳал карданд. 22,000 дар карташон буд. чиз кард, бо як бародар телефон кардааст ки ҷои корда таъмин мекунам тона 30,000 35,000 ойлик печени завод ба хоҳаре ки дар шаҳри Челябинск будам. мо навор кардем, зуборшона маҳкам кардем. биёед бародарони азиз, ҳамин хоҳарам дастгирӣ кунем. карташон дар номи худшон, номерошон дар зери навор мешавад. телефон кунед, бовар намекунед, видеозвонок гап занед, бовар намекунед, равед хабар гиред. ҳар хел гапо нанависед комментарияда. мо ҳамин карти худшона мегузорем, номерои худшон. ман як суми ягон бародар лозим неста. ман худам муҳоҷир ҳастам, ман худам кор мекунам. алҳамдулилла азобу ҷазоби муҳоҷироро медонам, азобу ҷазоби ҳамватаноро медонам. ман як суми ягон ҳамватан ба зор нестам. мақсад иншоалло дар кор шавад ёрдам мекунам, на ин ки мегирам. ҳар хел гапо дар бораи ман нанависе. як кадоме нависта, як гадои дига пайдо шуда. ин хоҳари худмон аст, як модари худмон аст. мо бояд ёрдам кунем. иншоалло касе ёрдам мекунад барои худаш мекунад, барои ободии он дунёи худаш. гапа зиёд намекунем. ҳамватанони азиз, навора падлиса кунед ки ҳамин блогер шунида бошад. номи блогероям ҳаром карди, бовар кун. саломату бардам бошед дӯстони азиз. дар ҳаққи модар, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. ассалому алайкум.